اکنون سوتو ناکایاما بینندگان عزیز با майдон ворид мегардад аз кишвари ҷопон. бо пироҳани сурх албатта ин варзишгар ворид гарда истодааст. варзишгари чолок аст, қавӣ аст. албатта ки акнун дар даври ниҳоӣ сабқат мекунад ин варзишгар. рақибаш бошад. худ албатта убайдов акмал аз ҷумҳурии тоҷикистон. ягони азиз, бештар дар боло қайд карда будем ки баъд аз чанд ҷуфти дигар имрӯз рақобати варзишгари мо убайдов акмал шурӯъ мегардад, чун акмал муқобили рақибаш аз кишвари ҷопон сабқат хоҳад кард дар вазни 60 кило. ҳамакнун убайдов акмал дар майдон қарор дорад ва интизори сабқати ин варзишгар хоҳем шуд. убайдов акмал дар вазни 60 кило сабқат мекунад ва баъд аз чанд ҷуфти дигар дар вазни 92 кило парвиз каримов сабқат хоҳад кард. аз ҷумҳурии тоҷикистон убайдов акмал бо пироҳани кабуд аст ва аз кишвари ҷопон бошад. рақибаш сота бо пироҳани сурх аст. рефери марказӣ ба онҳо тартибот ва қоидаҳои дохили майдонро хотиррасон менамояд. албатта ва сабқат шурӯъ мегардад. вазни 60 кило накаяма сота бо пироҳани сурх аст ва убайдов акмал бо пироҳани кабуд. чемпионати осиё оид ба бокс дар кишвари Таиланд баргузор гардида истодааст ки ҳамакнун албатта бахши мустақим манзили шумо гардида истодааст. раунди якум шурӯъ гардид. сота каяма бо дасти чап ҷеб, бо дасти рост хост зарбаи мустақим бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид зарбаи задааш. қомати сота қаду басташ андаке баландтар аст нисбат ба рақиби варзишгари мо убайдов акмал. акмал дар ҳолати часпиш бинед бо дасти чап ҳук. бале, ба ҳадаф расид зарбаи задаи акмал. ишора карду бо дасти чап ҷеб ва баъдан бо дасти чап боз аз мавқеи чап ҳук аз канор аз масофаи наздик зарба зад. бо дасти рост зарбаи мустақим. рефери марказӣ албатта ба онҳо ишора намуд. ҷеб дар иҷрои акмал. зарбаи мустақим осон. бисёр хуб. бо дасти чап аз самти поён. ҳамзамон ҳам аперкот ва ҳам бинед зарбаи аз поён ва самти боло дар ҳолати нигоҳ дошта. аммо рефери марказӣ ишорат кард ки ин ҳолати нигоҳ дошта зарба задан буд, аммо шояд ҳисоб нашавад. як зарбаи дубора дар иҷрои сота накаяма. сота накаяма аз мавқеи дифоъ сабқат мекунад. варзишгари мо акмал убайдов бо дасти рост зарбаи мустақим ва аҳсан бинандагони азиз, кафкубӣ ва ифтихори акмал убайдов. аввалин нокдаун дар раунди якум ба вуқӯъ пайваст. аҳсан. бисёр олӣ зарба зад, бисёр қавӣ зарба зад акмал убайдов. бо дасти чап ба бадан аперкот зарба зад ва аз канор хост зарба бизанад. бисёр олӣ сабқат карда истодааст акмал. аввалин нокдаун дар раунди якум
ба вуқӯъ пайваст ва Акмал ҳоло ҳам фишор меоварад. Рефери марказӣ ишора мекунад ба Акмал ки пешониро ба поён шеб накунад. Албатта қоматро рост бигирад. бо дасти чап ҳук аст канон аз масофаи дуртар зарба зад, аммо ба ҳадаф нарасид. Сота Накаяма бошад аз мавқеи дифоъ рақобат карда дӯстакнун. Аз мавқеи дифоъ яъне ёрш аз мавқеи дифоъи тӯлонӣ сабқат мекунад, чун ин мавқеъ аз он далолат медиҳад ки варзишгар лакай мавқеашро аз даст додааст. албатта бемгони азиз, ҷопониҳо фикрбисёр ҷолиб ёдам омад. ҷопониҳо албатта дар риштаи варзиши ҷудо ҳамто надоранд, лекин дар бокс онҳо худ қазоват кунед, мушоҳида кунед, мутаваҷҷеҳ бошед чӣ гуна сабқат мекунанд. Варзишгари мо бартарии куллӣ дорад. Албатта дар раунди якуму Убайдов Акмал тавонист ҳам фаъол бошад ва тавонист ба нокдаун фиристад рақибро, Накаяма Сотаро. раунди дуюм аст акнун. қомати Акмал каме андаке пасттар аст нисбат ба рақибаш. ҷеб бо дасти чап ишора кард. Акмал Сота бошад аз мавқеи чап, як зарбаи дубора. мактаби бокси кишвари мо низ ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафта аст. албатта рақсҳои олам дар радабандии ҷаҳонӣ низ мавқеи хоса дорад. Акмал Убайдов бо пироҳани кабут аст. дар вазни 60 кило дар даври ниҳоӣ, яъне финалӣ сабқат карда истодааст. муқобили рақибаш аз кишвари Ҷопон Сота Накаяма. Сота Накаяма бо пироҳани сурх рақобат карда истодааст. бо дасти чап ҷеб ишора мекунад Сота. Тоҷикистон садо баланд мешавад аз забони мухлисони кишвари дилрабоямон. аҳсон, Акмал Убайдов аз мавқеи рост, бинед пои росташ самти пеш гузошта шудааст. аз ин мавқеъ бисёр зарбаи қавӣ зад. боз мавқеаш рӯи вазн буд. бисёр олӣ. Акмал аз яъне дар ду мавқеъ сабқат карда истодааст. бартарӣ низ дорад. албатта бинед, гоҳ аз мавқеи чап, гоҳ аз мавқеи рост. силсила зарба аз самти поён, яъне ба паҳлӯҳои бадани рақиб бештар зарба зад Акмал ва баъдан хост аперкотро истифода барад, аммо ба ҳадаф нарасиду имкон фароҳам наомад. Сота ҷебоз ишора мекунад, бо дасти росташ мехоҳад зарбаи мустақим мизанад бар рӯи Акмал, аммо як зарбаи сеюмаш ба ҳадаф расид. ба пушти сар боз зарба зад. рефери марказӣ ин ҳолатро ишора намуд. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст барои анҷоми раунди дуюм. раунди дуюм ба анҷом расид. бед баъд аз чанд лаҳза боз мушоҳида мекунем ки бартарӣ дорад дар раунди дуюм. лаҳзаҳои такрори раунди дуюм аст. таваҷҷӯҳ бошед. асанид чӣ зарбаи қавӣ мезанад Акмал бо дасти рост. ҳамаи зарбаҳояш тақрибан зарбаи мустақим кросс зидди зарбаи рақиб буданд. бо дасти чап ҷеб, бо дасти рост зарбаи мустақим бисёр қавӣ.
дар раунди дуюм инҷо акнун хуб Накаяма Сота пешсаф гардид. Тамошобинони азиз, раунди дуюм пурра ба нафи варзишгари мо буд. раунди якум мазарат мехоҳам, раунди якум пурра ба нафи варзишгари мо буд ва раунди дуюм акнун ба нафи варзишгари ҷопонӣ гардид. Як раунди дигар моро дар пеш интизор аст. раунди сеюм бояд коре кунад Акмал, ки дар раунди сеюм бартариро ба даст биёварад, то ки пирӯз бигардад. дасташро ба боло бардошта қавитар бояд сабқат кунад. бинед Сота Накаяма устуворона акнун дар раунди дуюм ва сеюм дар раунди дуюм сабқат карду, дар раунди сеюм низ ҳамон амалро иҷро мекунад. дастуи Акмал ки ба поён фароварда шудааст ва ин ҳолати ногувор аст. албатта боз рефери марказӣ ишора мекунад ки сарро пешониро ба боло бардоштан лозим. албатта қомати Убайдов Акмал андаке пасттар аст нисбат ба қомати рақибаш Сота. дастуни рақибаш низ Сота дарозтар ҳастанд. ин ҳолат мабодо рух дод. инҷо Акмал ишора мекунад ки ту чӣ кор мекунӣ ба рақибаш. асан бо дасти рост зарба свинг аз канор, ҳолати часпиш акнун, ҳолати клинч. аз самти пеш ишора мекунад, не фишор биёвару зуд зарба бизан. Акмал асан бо дасти рост зарбаи мустақим. боз ҳолати клинч аст. як раунди дигар аст мегӯяд. аз ин раунди охирон, раунди сеюм аст. ишора мешавад ки рақибро хуб нигоҳ дор, ба ҳаракатҳои ӯ аҳамият бидеҳ. албатта чун қомати баланд дорад ва дастони дароз дорад. Акмал каме андаке хаста гардидааст. як зарбаи дубора дар иҷрои Сота Накаяма буд. дасти зарбаи задаи дасти чапаш ба ҳадаф нарасиду дасти росташ бисёр қавӣ буд. дасти рост зарбаи мустақим ва свинг аз канор дар иҷрои Акмал. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст. акнун раунди сеюм ба анҷом расид. бинагони азиз, такрори раунди сеюм. ана ҳамин зарбаҳои дубораи Сота Накаяма боис гардиданд ки дар раунди дуюм пешсаф бигардад ва дар раунди сеюм низ фикр мекунам ин зарбаҳоро ба ҳадаф расонад. аз чанд лаҳза интизор мешавем ки пирӯз мегардад. албатта мунтазир мешавем бинагони азиз. Ladies and gentlemen, the winner of the contest by split decision in the blue corner. Бале, бисёр хурсандиовар аст бинагони азиз. ман низ бисёр бо эҳсосот фикр кардам ки дар раунди сеюм Сота Накаяма андаке бартарӣ дошту ва пирӯз мегардад. аммо аҳсан бисёр ҷаҳиши зебо дар иҷрои Акмал Убайдов. Акмал варзишгари умедбахши кишвари пидрабои мо Тоҷикистон
тавонист қаҳрамони чемпионати Осиё оид ба бокс дар кишвари Таиланд дар соли 2024 мегардад. Аҳсан. соли 2024-ро Акмал Қра мушарраф гардид. Акмал Убайдов вазни то 60 килоро дар чемпионати Осиёи соли 2024 садрнишинӣ кард ва қаҳрамони ин вазн дар қора гардид. мо низ аз ҷо бармехезем, чун суруди миллии меҳани мо танинандоз мешавад. мо бо доштани чунин варзишгарони таҳмтан албатта мефахрем ва имрӯз боиси сарфарозии ҳамаи мост, ки ҳам парчами азизи кишвари маҳбубамон парафшон гардид ва ҳам суруди миллии мо дар Таиланд.